ассалому алайкум дӯстони азиз, апои азиз, ховарҳони азиз, хуш омадед ба канали ман, меҳмонои нави канали ман. Азор раҳмати калон ки шумо бо мо ҳастед, дастгирӣ мекунед. Назария ки шумо миннатдор ҳастам. дӯстони азиз, дар ҷама торти бисквит кардесам. бисёр подписчикои ман хостам ман ҳами торт тайёр кунам барои подписчико. дӯстони азиз, тамошо кунед. Ба мо 6 дона тухм даркорай, кам тарак намак даркорай. сафедиро аз зарди ҷудо мекунем. аввал сафедиро лаб мезанем, камтар намак медозем, камтарак ва 200 грамм шакар арала мекунем, то ки шакар об шавад. ҳозир ман шакарро арала кардам. якҷо миксер мекунем ки то ки об шавад хушрӯ. дӯстони азиз, тухма зардияшро амро мекунем. ба ман баъд разрехтел даркорай, крахмал даркорай, орд даркорай. намақа чиз даркорай торти бисквита. хай тамошо кунед апои меҳрубон. бо давомша бинед чӣ хел мешавад. дӯстони азиз, мо ҳамаро якҷо лаб задем. ҳозир ман дарҷа разрехтела добавид мекунам. ба мо баъд крахмалу орда арала мекунем. ва мо дар ҳами 6 дона тухм 5 қошуқ орд даркора. орд пирпир қошуқаш 5 қошуқ, 50 грамм крахмал. намихел дӯстони азиз, айн ранги маворӣ бикунед, хамирш беҳад хушрӯ меяд, мяхкӣ мулоим меяд. 6 дона тухм, 200 грамм шакар, камтарак намак, як пачка разрехтел, крахмал, орд. намақа чиз даркора, маҳсулоташ осонакай. намихел дӯстони азиз, ҳозир хамири ман